Ассалому алайкум ба ҳама подписчикҳо, ба ҳама дӯстон, ба ҳама бародарое, ки моро тамошо мекунед. Ана бисёриҳо нависанд, ки ҳамин тарафи Парсеза сел омадисад. Ана кия бурига бира бинишона ку чӣ гапа, куҷоа я сёмка мекарди гуфтанд. Рости гап ягон чи сели мақсад калон омадаги нест. Сай нами арихе кандаган тарафи не бари мактаб кати. Ҳаминҷа нигах некам тарак об омадаган байн оби лоёва каручи омадага ҳамин то охира қариб то охира забур кандаган. Ҳамин пур шидаги буд. Рости гап тарафи усы гузаштиса тарафи наи ана инам рости нами сталба катиус пеш кӯпрука мерем, кӯпрука пушондага мақсад расида буда дар як кӯпруки оҳанӣ буда инҷода. То ҳамҷоро омадаги буд. Бисёриҳо ё тарсидаган ё ягон кас мақсади қавл воима расондагиашоно ки ҳам хеле лой омадисай. Чи хеле хитон ки десе ягон ҷо лой омадаги несай. Фақат ами об аз пур шидаги боша, оби лоёва омадаги буд, пур шидаги боша, заҳбур буромадаги тамом нами қагаб шидаги буд. Мақсад тинҷа ама ина бародару тамошо кунед. Ози обам қоқ шидаги. Мақсад ҳам боло меомад, ина ози қоқ шидаги нигах кунед. Нами пай ҳамун об омадаги. Нами як ҷӯбораке ки нами дидеса ина байнда маълумай. Об ина миқам омадаги, мақсад пури бадам омадаги несай ки бисёр бошад. Ҳама ҷо пур шава, ина миқам омадаги да ина. Кандаган тарафи хонао парфтаган шуд. Обам ки омад ягон ина чизода ба боронгариёда тарафи хонао надроя. Ам қомадаги мақсад бисёр бадам омадаги несай. Тамошо кунед. Ина кӯпруке ки дидесе лой ҳамун пур шида чини ҳамун шидаги. Чини ҳамун кӯпрук шидаги буд. Ина у тарафе ки ано бачак болода айтай он тарафи аваям лой нам хеле инами об лой нам хеле пур шидаги буд. Тарафе ки нами вели кати омадиса ҳамис кам кам мегзашт. Ана ози кандан тоза кадан. На нигах кунед ҳама қоидави ҳама тинҷа ягон чи нест, на ягон хатар надора. Нигах кунед бисёриҳо нависанд ки ана ҳамуса лой омадиса чи омадиса ҳеҷ чи наомадиса. Ина ҳама тинҷа ина нигах кунед хитон. Ина пушти хокда мактабай нест ҷое ки лой омадага, инами дар омадага ина ҳаст. Чапаш дега исусад.